субҳи 22 июли соли 2021 дар асоси фармони президенти ҷумҳурии Таҷикистон, пешвои миллат, сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳи Таҷикистон, генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади санҷидани омодабошии ҷангии ҷузъу томҳо, маҳорату зиракии ҳайати шахсии афсарону сарбозони қувваҳои мусаллаҳ, кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, ҳайати захиравӣ аз ҳисоби шаҳрвандони касбу кори гуногун дар тамоми қаламрави кишвар бо бонги хатар ҷамъ оварда шуда, омодабошии ҷангӣ, чусту чолокӣ, сари вақт муҷаҳҳаз ва мусталлаҳ гардидани кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ санҷида шуд. ба диққати кормандони мақомоти корҳои дохилӣ расонида мешавад, ки бонги хатар аз рӯи нақшаи тайёрии ҷангӣ эълон карда шуд. ҳайати шахсӣ ва ҷузъу томҳои вазорати корҳои дохилӣ дар вилоят, шаҳру ноҳияҳои мамлакат таҳти унвони марз 2021 фаъолона ширкат намуданд. ҳайати шахсӣ, ротаву батальон, афсарону сарбозони қушунҳои дохилии вазорати корҳои дохилӣ аз рӯи нақшаи омодабошии ҷангӣ бо шумораи зиёди техникаҳои зирехпӯши ҷангӣ, воситаҳои махсуси хизматӣ, ҷалби техникаи автомобилии махсус гардонида шуда, ҳангоми амалиёт ва ҷалби ҳайати захиравӣ чӣ дар пойтахт ва ноҳияҳои наздисарҳадӣ дар самтҳои амалиётӣ ба минтақаҳои иҷрои вазифаи ҷангӣ бароварда шуданд.
дар бинои вазорати корҳои дохилӣ кормандони раёсатҳои дастгоҳи марказии мақомот ҷамъ гардида аз рӯи нақша ҳайати шахсӣ омода гардид. با سرفرمانده عالی قوای مسلح جمهوری تاجیکستان و پرزیدنت جمهوری تاجیکستان اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امالی رحمان شرع سپس سردارانی ریاست‌های وزارت کارهای داخلی در شهر دوشنبه، ولایت‌های مختار کوهستانی بدخشان، سوغد و ختلان، قسم منطقه‌ای در گروه ناحیه‌های کلاب و رشت از омодабошии جنگی ҳайати зертобиёни худ ба вазири корҳои дохилӣ гузориш доданд. мавриди зикр аст ки дар давоми 30 соли соҳиби истиқлолии ҷумҳурии тоҷикистон сохтори вазорати корҳои дохилӣ ба як ниҳоди нерӯманди давлат табдил ёфта, ҳамасола бо дастгириҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон, пешвои миллат, сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳи тоҷикистон, генерали артиш муҳтарам эмомалӣ раҳмон, сохтори мазкур аз ҷиҳати моддӣ, техникӣ ва низомӣ иқтидори қавӣ пайдо кардааст. техникаҳои зирехпӯш, автомобилҳои махсус гардонидашудаи хизматӣ, силоҳҳои гуногун тамғаи муосир, шароити хуби хизмату фаъолияти кормандон воқеан ҳам ба дастовардҳои мақомот мусоидат карда истодааст.
дар ин радиф садоқату ватандӯстии ҳайати шахсии мақомот, ҷонисорию масъулиятшиносии кормандони соҳа ба таъмини амнияти кишвар, фазои осоиштаи мамлакат хуб ба мушоҳида мерасад. дар замоне ки вазъи сиёсии ҷаҳон бахусус минтақа ва кишварҳои ҳаммарз бо ҷумҳурии Тоҷикистон ноустувор ва хатарзо мушоҳида мешавад, ҷузу томҳои вазорати корҳои дохилӣ бо дарки хатару таҳдидҳои аён ҳамеша бо ҳисси баланди касбӣ, масъулияти ватандорӣ ва садоқат ба пешвои миллат дар ҳама вазъ омодагӣ ва садоқату ҷонисории хешро барои ҳимояи марзу бум ва сулҳи устувор дар мамлакат ифода мекунанд. дар рафти чорабинии марз 2021 бо ҳисси баланди ватандӯстӣ ва ҳимояи манфиатҳои давлату миллат шаҳрвандони касбу кору гуногун чун ҳайати захиравӣ ба сафи кормандони мақомоти корҳои дохилӣ шомил шуда масъулияти шаҳрвандӣ ва садоқати ватандории худро баён мекарданд. албатта зуҳуроти хатарноке чун терроризму экстремизм, фаъол гардидани ташкилот, равия, гурӯҳ ва созмонҳои террористию экстремистӣ, гардиши ғайриқонунии силоҳу воситаҳои нашадор хатари як минтақа ё кишвари муайяне набуда, балки аҳли сайёраро ба ташвиш гузоштааст. дарки хатарҳои зикршуда кормандони мақомоти корҳои дохилӣ фаъолияти шабонарӯзии худро ҷоннок намуда дар ҳама ҳолат омодаанд ки манфиатҳои давлату миллат, сиёсати президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат, сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳи Тоҷикистон, генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ҳифз ва устувор нигоҳ доранд. баргузории чорабинии омодабошии ҷангии марз 2021 бори дигар собит кард ки воқеан ҳам ҳайати шахсӣ ва ҷузу томҳои вазорати корҳои дохилӣ ҳамеша ба савганди худ, ба сарзамин ва муқаддасоти давлату миллат содиқ монда дар сафи пеши мубориза бар зидди ҷинояткорӣ устувору тавоно хизмат мекунанд. قسم با پاکی رودی روانت قسم با کوه و بدشت و بدامانی تو با مرغی بلند آشیانت قسم کی جان و تنم را فدایت کنم
کتلان و بلخ و بدخشانی تو بخوجند و هم زرفشانت قسم با پیرانی با علم و کانی حیات با فردای نسلی جوانت قسم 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 با نامت قسم ای وطن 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 با نامت قسم ای وطن بگنجی گوهر باری پاکیزت بجانت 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 قسم به هر برگی سرخی گلی لالت به آرمانی خوش خفتگانت قسم. ما در اینجا جمع آمدیم طبق بانگ خطر آمادگی تیاری جنگی با کجایی که ما سفارش گیریم از طرف راهبرت وزارت ما دائم باید اونجا باشیم برای حفظ مرز و بوم وطن.